Сархати муҳимтарин хабарҳо. Путин дастур дод, ки дар Украина оташбас ҷорӣ шавад. Раиси шаҳри Кӯлоб марги мармузи Розиқовро шарҳ дод. Ва Лионел Месси беҳтарин футболбози соли 2022 дониста шуд. Дуруд бинандагони азиз, барномаи Навиди Бомдодӣ аст, ки аз студияи душанбегии Радиои Озодӣ тақдиматон мешавад. Имрӯз 6 январ аст ва соат дар Душанбе 9. Раиси ҷумҳурии Русия Владимир Путин ба вазири дифои кишвараш Сергей Шойгу дастур додааст, ки давоми 1.5 рӯз дар ҷанг бо Украина оташбас эълон кунанд. Дар фармони Путин омадааст, оташбас ба муносибати мавлуди Исои Масеҳ буда, аз соати 12 6 январ то 24 7 январ идома мекунад. Аз замони таҷовузи Русия ба Украина ин бори аввал аст, ки Русия оташбас эълон мекунад. Сомонаи Кремл навиштааст, Путин бо пешниҳоди усқуфи аъзами Русия патриарх Кирилл оташбас эълон кард. Москва Украинаро низ ба оташбас даъват кардааст, вале посухи рад гирифт. Раиси ҷумҳурии Украина Владимир Зеленский дар аввалин вокунишаш гуфт, Путин мехоҳад бо истифода аз ин иқдом барои сахттар идома додани ҷанг омода шавад. Ҳоло онҳо мехоҳанд, ки мавлуди Исоро ҳамчун пӯшиш истифода баранд, то пешравии сарбозони мо дар Донбассро муваққатан қатъ кунанд ва таҷҳизот, лавозимоти ҷангӣ ва нерӯҳои сафарбаршударо ба мавқеъҳои мо наздик кунанд. Онҳо чӣ кор хоҳанд кард? Фақат боз зиёд шудани ҳисоби талафот. Ҳама дар ҷаҳон медонанд, ки Кремл чӣ гуна аз оромии ҷанг истифода мебарад, то ҷангро бо нерӯи нав идома диҳад, гуфтааст Зеленский дар як паёми видеоӣ. Як рӯз пеш Раҷаб Тайиб Эрдоғон, раиси ҷумҳурии Туркия, бо Путин ва Зеленский телефонӣ гуфтугӯ карда буд. Русия 24 феврали соли гузашта ба хоки Украина таҷовуз кард ва ин ҷанг то кунун ҳазорҳо куштаву миллионҳо нафарро овора кардааст. Бахтиёр Назарзода, раиси шаҳри Кӯлоб, марги мармузи Абдуқаҳҳор Розиқов, сокини 37-солаи ин шаҳрро шарҳ дода гуфтааст, дар робита ба ҳодисаи мазкур комиссияи махсус таъсис ёфтааст ва сабаби марги ӯро маълум хоҳанд кард. Назарзода дар суҳбат ба хабаргузории Азия Плюс гуфтааст, пайвандони Абдуқаҳҳор Розиқов дар робита ба муайян кардани сабабҳои марги ӯ муроҷиат карданд. Ба гуфтаи раиси шаҳри Кӯлоб, комиссияи махсус дар доираи қонун муайян мекунад, ки Абдуқаҳҳор Розиқов бо чӣ сабаб фавтидааст. Ин бори аввал аст, ки мақомот дар бораи таъсиси комиссия бобати омӯхтани сабаби марги мармузи Розиқов хабар медиҳанд. Абдуқаҳҳор Розиқов, сокини шаҳри Кӯлоб, шаби 2 ба 3 январ пас аз боздошт аз сӯи маъмурони милиса дар шароити мармуз даргузашт. Наздиконаш даъво доранд, ки ӯ бар асари шиканҷа ҷон додааст. Вазорати корҳои дохилӣ сабаби марги ӯро истеъмоли аз меъёр беши маводи мухаддир номид. Пештар манобеи Радиои Озодӣ гуфтанд, дар пайванд ба марги Абдуқаҳҳор Розиқов 3 корманди Риёсати умури дохилии Кӯлоб боздошт шуданд, вале иттиҳоми зидди онҳо маълум нест. Марги мармузи Абдуқаҳҳор Розиқов рӯзи 3 январ эътирози гурӯҳе аз сокинони Кӯлобро ба бор овард. Онҳо ҷасадро то шом аз сардхона нагирифтанд ва талаби боздошти онҳоеро намуданд, ки дар марги ин сокини шаҳр даст доранд. Хонандагони мактаб дар Тоҷикистон аз 1 то 10 январ ба таътили зимистона баромаданд. Омӯзгорон аз муҳассилин хостанд, ки вақти худро беҳуда нагузаронанд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Нигораи Фазлиддин. Ин наврасонро модарашон ба театр овардааст. Аксари тамошобинони барномаҳои театрӣ ҳамсолони онҳоянд, ки дар таътилоти зимистонӣ ҳастанд. Тамошои театр як бахши барномаҳои таътилии фарзандони Майсара Ҳошимова будааст. Имрӯз мо ба намоиши солинавӣ омадем. Баъд аз ин ният дорем ба тамошои барномаҳои театри Лухтак равем. Он ҷо низ рӯзҳои шанбеву якшанбе як барномаи солинавӣ ваъда карда буданд. Вале мо бештар ба театри опера ва балет меоем. Ҳунармандони ин ҷо бисёр боистеъдоданд. Ин шабу рӯз аксари театрҳои кишвар барномаҳои бачагона рӯи саҳна мемонанд, чун аксари бинандаҳо хонандагони мактабҳои ибтидоӣ ва миёна ҳастанд. Дар таҳтил айни ҳол намоишҳои кӯдакона рафта истодааст ва фардо рӯзи 8 балети Золушка дорем. Рӯзҳои таҳтил зиёдтар ҳастанд, барои кӯдакон озодтар ҳастанд, аз дарс озод ҳастанд, аз ҳамин лиҳоз омада тамошо мекунанд бисёртар. Хонандагон дар Тоҷикистон то 11 январ барои 10 рӯз ба таътили зимистонӣ мебароянд. Вазорати маориф хабар додааст, ки дар таътил хонандагон ба барномаҳои илмию адабӣ, мусобиқаҳои варзишӣ, омӯзиши забонҳо ва озмунҳои фаннӣ ҷалб мегарданд. Ин ниҳод аз волидон даъват кардааст дар таътили зимистонӣ фарзандонашонро беназорат нагузоранд. Дар ин ҷо олимпиадаи даври шаҳрӣ баргузор гардида истодааст. Аз тамоми фанҳои таълимӣ, аз тамоми минтақаи шаҳри Душанбе, яъне ноҳияи Сино, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, ноҳияи Шоҳмансур ва ноҳияи Фирдавсӣ қарор доранд. Аз синфҳои 5 то синфҳои 11 байни мактабҳои миёна ва литсею гимназияҳо. Дар мактабҳои Тоҷикистон бештар аз 2 миллион хонанда таҳсил мекунанд, вале на ҳамаи онҳо мисли фарзандони Майсара имкони тамошои театру боғҳои фарҳангиро доранд. Хонандагоне ҳам ҳастанд, ки таътили зимистонаи худро бо кӯмак ба волидонашон пушти сар мекунанд. Додситонии кулли Қазоқистон Берик Асилов мегӯяд собиқ вазири дифои ин кишвар Мурод Бектанов дар ҷараёни ҳодисаҳои моҳи январи соли гузашта фармонҳои ғайриқонунӣ содир карда, иншооти стратегии низомиро бемуҳофизат гузоштааст. Додситони кулли Қазоқистон Берик Асилов 5 январ дар парлумони он кишвар гуфт Бектанов бо гумони сӯистифода аз мақом дар вазъияти ҷангӣ дар зиндон аст. Ба гуфтаи Асилов, маъмурони интизомии Қазоқистон ҳанӯз пеш аз фармони президенти ин кишвар Қосимҷомарт Тоқаев дар бораи истифодаи силоҳ ба сӯи тазоҳургарон тирандозӣ карданд. Федератсияи байналмилалии таърих ва омори футбол ҳамлагари бошгоҳи ПСЖ Фаронса ва мунтахаби Аргентина Лионел Мессиро беҳтарин футболбози ҷаҳон дар соли 2022 эълон кард. Месси аз рӯи натиҷагирии райдиҳӣ 275 имтиёз гирифт. Ин нисбат ба натиҷаи ҳамлагари ПСЖ ва мунтахаби Фаронса Килиан Мбаппе, ки ҷои дуюмро соҳиб шуд, хеле зиёд аст. Ҳамлагари бошгоҳи Реали Испания ва мунтахаби Фаронса Карим Бензима дар ҷои сеюм қарор гирифт. Ба панҷгонаи беҳтарин футболбозони дунё инчунин нимҳимоягари Реал ва мунтахаби Хорватия Лука Модрич ва ҳамлагари Манчестер Сити Англия ва мунтахаби Норвегия Эрлинг Холанд дохил шуданд. Месси дар ҷоми ҷаҳонии футбол 2022 дар Қатар дар ҳайати тими миллии Аргентина қаҳрамони ҷаҳон шуд. Дар воқеъ ин ҳамлагари 35-сола, ки дар муддати фаъолияти варзишиаш ба дастовардҳои бузург мушарраф шудааст, аввалин бор ба унвони қаҳрамони ҷаҳон даст ёфт. Бахши як рӯзи таърихро дар тақдими ҳамкорам Хиромон Бақозода бубинед, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 6 январро фаро мегирад. Шашуми январи соли 2010 дар Тоҷикистон фурӯши сартосарии саҳмияҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун шурӯъ шуд, ки танҳо дар як рӯз дар ҳаҷми 400 миллион сомонӣ муодили 92 миллион доллар фурӯхта шуд. Дар маҷмӯъ зиёд аз 5 миллион адад саҳмия бо маблағи 6 миллиард сомонӣ муодили 1,3 миллиард доллар барои фурӯш омода шуд, вале ин саҳмияҳо ҳам натавонист хароҷоти сохтмони нерӯгоҳро бароварда кунад. Шашуми январи соли 2014 ҳукумати Қазоқистон гуфт, бар асоси қонуни нав муҳоҷирони кории хориҷӣ дар ин кишвар бояд дар ҳаҷми 24 доллари амрикоӣ хироҷи давлатӣ супоранд. Қазоқистон баъди Русия кишвари дигари қабулкунандаи муҳоҷирони корӣ аз Тоҷикистон ба шумор меравад. Шаҳрвандони Тоҷикистон асосан дар бахши сохтмону тиҷорат кор мекунанд. 700 сол пеш дар қарни 14 шоир ва мутафаккири тоҷику форс Хоҷа Шамсуддин Муҳаммад Ҳофизи Шерозӣ зистааст. Ӯро беҳтарин ғазалсарои форсизабон меноманд, ки бо мазмунҳои баланди ирфонӣ, панду ҳикмат ва баёни ширину возеҳ ва пур аз ишқ гуфта шуданд. Аз рӯи девони ғазалиёти Ҳофиз дар ҷашни Наврӯз фол мекушоянд. Эҷодиёти Ҳофиз имрӯз ҳам ба даҳҳо забони ҷаҳон тарҷумаву нашр мешаванд. Субҳи имрӯз 6 январ дар бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон 100 доллари амрикоӣ аз 1016 то 1020 сомонӣ арзиш дорад. 1000 рубли русӣ бошад аз 137 то 141 сомонӣ арзиш дорад. Қурби расмии Бонки Миллии Тоҷикистон барои имрӯз чунин таъин шудааст. Бинандагони азиз, ин охирин барномаи навӣ дар ҳафтаи равон буд. Сомонаи радиои Озодӣ бо нишони озодӣ.org ва озодӣ.mobi рӯзҳои истироҳат ҳам бо тозатарин хабарҳо дар ихтиёри шумост. Бароятон дар ду рӯзи оянда истироҳати хуш хоҳонем.